майдони марказии ноҳияи Варзоб то имсол ҳамчун майдони гузарондани чорабиниҳои фарҳангӣ ва ҷамъоматҳои ҷашнӣ дониста мешуд. Акнун дар ин майдон имконият пайдо шуд ки рақобатҳои муҳимтарини футболиро баргузор намоянд. ин ҳам дар ҳошияи таъсиси аввалин дастаи футболи занонаи ноҳия дар таърих аст ки бо ибтикори раёсати ҳукумати ноҳия ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия ба вуҷуд омад. инак дастаи занонаи ноҳияи Варзоб дар чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни духтарони то 13-солаи кишвар шарафи ин минтақаро ҳимоя мекунанд ва баъди ҳамагӣ як моҳи таъсисёбии даста духтарони дастаи Варзоб бо дастаҳои таҷрибадори чемпионати кишвар андари майдон мешаванд. мо духтаронро аз ҳар як ҷамоат ҷудо карда онҳоро як даста кардем. тӯли як моҳ мешавад ки мо тамрин карда истодаем. дар ин тими футбол мураббӣ кардан ба ма мушкилӣ надорад. имрӯз бо дастгирии бевоситаи раиси ноҳияи Варзоб муҳтарам Шейх Муҳаммадулло Умар дастаи ноҳияи Варзоб оид ба футбол байни бонумон мо бори аввал иштирок мекунем. Бевосита бо ташаббуси Мирзоев Ҳомид ки собиқадори ҳамин соҳаи варзишанд мо ҳамин дастаро таъсис додем ва ман боварӣ комил дорам дар солҳои ояндаи даста байни духтарон аллакай шавқу равғат хеле зиёд аст. духтарон ҳавасманд хеле зиёданд ва мехоҳанд ба футбол машғул шаванд. мо боварӣ комил дорем ва кӯшиш мекунем дар ондани соҳаи футболро байни бонумон дар ноҳияи Варзоб тағриб намоем. майдони марказии ноҳия барои қабули дастаҳои дигар аз таъмир гузаронида шуд ва имрӯз аввалин рақобате ҳаст ки дастаи духтаронаи Варзоб ба ҳайси мизбон дастаи ҳосилоти фархоро дар доираи чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бонувон қабул мекунад. ҳарчанд барои дастаи навтаъсис нав ворид шудан ба рақобатҳои сатҳи олӣ душвор аст, вале қадамҳои аввал аллакай гузошта шуд. бояд тазаккур дод ки барои масъулин барои аввалин бор ташкил намудани даста аз миёни духтарони ҷамоатҳо ва деҳаҳои ноҳия саҳлу сода ба даст наомад. боварӣ дорем дастаи мо ҳамагӣ як моҳ шуд ташкил кунем. мо бо давутози бисёри рифқони наздики мо бо дастгири худи ҳамаи футболбозон ҳозир мо нақша киштем ки вақто нағза тӯби чармӣ ташкил кунем зиёда аз 1000 гӯдак иштирок кунанд. зеро ки соли 19 800 гӯдак дар ин тӯби чармӣ миҷа иштирок кард, зиёда аз як моҳ иштирок карданд. ин як нишондоди хуби аст. ёкти кор мекунем кӯдак агар дар хурсандӣ дар кӯдагӣ хурсандӣ кӯдакро кунад аллакай пиршавӣ вай сар мешавад. кӯдак ҳарчи хурсанд бошад орзуи умеди худро дар кӯдагӣ наёбад вай мувофиқи инсофи виҷдони мо нест. мо хеле хурсанд ҳастем ки бо дастгирии Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон, бо дастгирии ҳукумати ноҳия, бо дастгирии бахши ҷавонон, бо дастгирии шӯъбаи маорифи ноҳияи Варзоб ҳаме дастаро ташкил кардем. собиқадори варзиш устоди мо яъне ки Мирзоев Ҳомид кӯшиши ғайрат карданд ки ҳамин як дастаи духтаронаи то синни 15 сола Федератсияи футболда муроҷиат кардем ки моро рад накарданд, дар команда дохил карданд, хуш карданд ва мо аз ҳисоби мактабҳои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи ноҳияи Варзоб ҳамин командаро бо ёрдами яъне ки омӯзгорони фанни тарбияи ҷисмонӣ яъне ки ташкил кардем ҳамин дастаро. мо хеле хурсанд ҳастем ки солҳои тӯлонӣ дар ноҳияи Варзоб ин гуна бозиҳо набуд. мо хурсанд ҳастем ки имрӯз дастаи ҳосилоти фархоро дар майдони Варзоб қабул кардем, бозӣ карда истода ҳастанд. гарчанде ки дастаи мо навтаъсис аст, дар ин бозӣ яъне ки рақобат нишон дода истоданд ба муқобили дастаҳои пурқувват. дастаи бонувони ноҳия аллакай дар мусобиқаи байни бонувони то 13 сола як бозӣ баргузор намуд ки рақиби аввалини онҳо дастаи зебунисои шаҳри Душанбе буд. камтаҷрибагӣ ва қадамҳои нав гузоштан ба арсаи футболӣ барои духтарони дастаи ноҳия боис гашт дар аввалин бозӣ ва он ҳам муқобили яке аз беҳтарин дастаҳои чемпионат ба шикаст мувоҷеҳ шаванд. боли аввал буд ки дар шаҳри Душанбе дар варзишгоҳи стадиони Фрунзе дастаи зебунисои Душанбе ки мо рақобат варзидем. акун даста ки навтаъсис ки буд, гарчанде ки хонандагон даста кӯшиш карданд бо ҳисоби 4-0 мо
مغلوب شدیم. ما رو افتادن هستیم و در آینده کوشش میکنیم که همین دسته رو باز پرقوت‌تر کنیم و در دیگر دسته‌ها یعنی که قابلیت خوب نشون دهیم. متاسفانه با حساب 4-0 مغلوب شدیم. اون دسته به نهایت دسته پرقوت است. طول چندین سالها تمرین کرده شده است. ما بار اول است ما طول یک ماه ما الان تمرین میکنیم و در بین همین دخترها الان نفرای هستن که به مانند دیگه مهارت دارن. در این برابر اول هفته جاری در نزد بینای کمپلکس سیاحی ورزاب مسابقه جمهوری ورزشی از نمود ورزش شوتوکن کاراته دو اسکیف بین نورسان برگزار گردید که در این مسابقه دسته ها از شهر و ولایت های کشور به هم آمدند. دقیقاً در مسابقه مذکور یک دسته از شهر دوشنبه، دو دسته از ولایت سوخت، یک دسته از شهر و ناحیه‌های توبه مرکز و یک دسته دیگر از وادی رشت اشتراک داشتند. امروز در دیار زیبا منظر ناحیه ورزاب مسابقه جمهوری تاجیکستان بین نورسان برگزار کرده ایستاده است. مسابقه از نمود کاتا و کمیته در نمود شاب و سنبان برگزار کرده ایستاده ایم. در این مسابقات 136 ورزشگر از ناحیه ولایت سوخت، شهر دوشنبه، منطقه رشت، توبه مرکز، ناحیه ورزاب اشتراک کرده ایستادند. خوشبختانه مسابقه بسیار در یک سطح عالی برگزار کرده ایستادیم و مسابقه در یک هوای تازه، هوای خوبی ناحیه ورزاب در یک دیار زیبا منظر برگزار کرده ایستادیم. مقصد از برگزاری این مسابقات در آن است که ما توانیم چهره‌های نو برای آماده کردن دسته منتخب جمهوری تاجیکستان از نمود شوتوکن کاراته دو اسکیف آماده سازیم. این نمود مسابقه در ناحیه ورزاب خیلی رشد کرده است. ما افتخار میکنیم از آن که در ناحیه ورزاب به مانند میرزا محمدالله مربی شایسته جمهوری تاجیکستان است، استاد بین المللی تاجیکستان است، بین المللی است. بسیار شاگردانشان در تمام مسابقات سطح بین‌المللی فرانه اشتراک کردند. از همین نمود ما در ناحیه ورزاب هم چمپیون جهان داریم، هم چمپیون آسیا داریم. مسابقه سطح بلند گذرانده ایستاده است. من مربیان، داوران فعالیت کرده ایستادند. مربیان اساساً من شخصا خودم میرزای محمدالله مربی درجه بین المللی می باشد. من اسکندرشاه از ناحیه رشت داوری درجه بین المللی می باشد. من در سطح بلند گذرانده ایستاده‌ام. گفتم با موارد است که رهبر عمومی اوید به برگزاری مسابقه بر ذمه مرکز رشد شوتوکن کاراته دو اسکیف و کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان واگذار کرده شده است. همچنین مسابقه از روی قاعده‌های فدراسیون بین‌المللی اسکیف کاتا و کمیته گذرانده شده. در نمود کاتا انفرادی و دستوی و همچنین نمود کمیته انفرادی و دستوی ورزشگران میان خود رقابت می‌نمایند. در این برابر قید کردن ضرور می‌آید که مسابقه میان نورسان در 5 سن و سال براه مانده شده. هر گروه سن و سال از 2 یا 3 وزنه عبارت است. در اینجا در نمود کاتا از سن سال 7 ساله، بعداً 8-9 ساله، 10-11 و 12-13 14-15 ساله اینا بین خود رقابت میکنند. ما مسابقات از روی قانون سطح جهانی از نمود قانون ورس اسکیف برگزار کرده شده است و اینچنین در نمود کمیته ما اینجا تصمیم گرفتیم که در هر یک سن و سالهای حساس در این سن و سالها از روی 3 وزن در هر یک سن و سالها وانمود کردیم و به جا آوردیم و چخیلی میبینید در هر یک سن و سالها در 3 وزن ورزشگران برآمد کرده ایستادند. هر یک سن و سال وزن خودش دارند، چون که نمود شوتوکن کاراته دو همین خیلی است در سطح جهان که نمود شابیپون دارد، اونی که در هر یک سن و سال وزن نیست، فقط به وزن میزنند. مسابقه امروز برگزار گشته ایستاده است از روی قاعده که مقصد برگزار میگردد این اسکیف میباشد. از روی اسکیف بین المللی مسابقه ما برگزار گشته ایستاده است که ورزشگران خیلی این قاعده ها را خوب رعایت کرده ایستادند که برای ما ورزشگران خیلی یک رویه بلند می باشد.
мусобиқаи мазкурро ки баргузориаш чӣ гуна гуфтем бар зиммаи маркази рушди шотокан карате до скиф дар ҳамкорӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон буд. Аз ин рӯ ташрифи намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш аз ҷумла раиси ин ниҳод Раҳмонзода Қурбоналии Абдулло ҳамчун оғозбахши марҳилаи ҳасбии мусобиқа як нав ҷиддияти дигареро ба мусобиқа зам кард. имрӯз тибқи фармоиши раиси кумитаи кор бо ҷавонон муҳтарам Раҳмонзода Абдулло Қурбоналӣ аз 4 майи соли 2021 таҳти рақами 78 мусобиқаи баргузории мусобиқаи шотокан карате байни наврасон дар ноҳияи Варзоб баргузор гардида шудааст. Дар ин мусобиқа аз ноҳияҳои аз вилояти Суғд, аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Лахш, аз ноҳияи Тобии марказ варзишгарон иштирок доранд. Мусобиқа бар як сатҳи баланди олӣ баргузор гардида дар як ҷои баркушо, дар як ҷои ки биёнад манзараи зебо дорад баргузор гардида. Чихеле ки огаҳӣ кардед, дар ин мусобиқа муҳтарам раиси кумита низ иштирок карданд, доштанд суханронӣ намуданд ва тамоми варзишгаронро, тамоми мураббиё, тамоми иштирокчиёнро табрик намуданд. ва мо боварӣ комил дорем аз байни ҳамин наврасоне ки имрӯз баромад карданд дар ин мусобиқа нафарҳое пайдо мешавад, дар оянда парчамбардори Тоҷикистон аз имо дар арсаи байналмилалӣ мешаванд. мусобиқа миёни наврасон аз аввал хеле ҷаззоб сурат мегирифт. Инҷо маълум мешуд ки дар кадом минтақаи кишвар ин навъи варзиш бештар рӯ ба рушд ниҳодааст. Муддаиён барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ хеле зиёд буданд ва доварон дар ду гилем ҳам аз намуди ката ва ҳам аз намуди кумите ғолибонро муайян месохтанд. варзишгарони минтақаи Рашт ки шумораашон беш аз 30 нафарро ташкил медод, ҳам аз ҷиҳати даставӣ ва ҳам инфиродӣ дар ҳар вазни сину сол ба ғолибиятҳои зиёде мушарраф мегардиданд. аз минтақаи Рашт бошад дар ин мусобиқа зиёда аз 34 нафарро ташкил медиҳад ва шогирдони мо хеле хуб баромад карда истодаанд ки дар пеш мусобиқаҳои байналмилал ҳаст ки мо метавонем дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намоем. То ҳозир ки мусобиқа рафта истодааст 3 медали тилло ба даст овардагианд шогирдои минтақаи Рашти мо. ман ҳам хушбахтона ҳамаи ҳарифонамро мағлуб карда сазовори ҷои аввал гаштам. ҳарифи финалии ман аз вилояти Суғд буд ки он сарсахт буд. ман онро шикаст дода ва сазовори медали тилло гаштам. аз миёни наврасони навқадам барои ин навъи варзиш албатта ки беҳтаринҳоро муайян сохтан душвор аст, вале ба як нуктаи дигар месазад диққат намуд ки яке аз беҳтарин мактабҳои ин навъи варзиш дар ноҳияи Варзоб ҷойгир аст ва шароити мусоиду мураббиёни таҷрибадор ва ҳамчунин дар дастаи якачин фаъолият бурдани чемпионҳои ҷаҳон, Осиё ва дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ боис мегардад то насли наврас низ таҷриба касб намоянд. аз ин рӯ яке аз муддаиҳои асосии мусобиқаи мазкур чӣ дар навъи даставӣ ва чӣ инфиродӣ дар ҳар ду намуди равияи чорабинӣ мо аз варзишгарони ноҳияи Варзоб ба ҳисоб мерафтанд. мо имрӯз аҳамият дода истодем варзишгарони ноҳияи Варзоб бениҳоят дар сафи пеш ҳастанд, чунки ино таҷрибаи коришон зиёдтар аст ва шаҳри Душанбе минтақаи Рашт умуман аз вилояти Суғдам имрӯз мо аҳамият дода истодем, хело пешравӣ карданд. чандин варзишгарои мо имрӯз аҳамият додем, хуб баромад карданд, хусусан дар намуди ката ва аз ино умеди калон дорем ки дар оянда яке варзишгарони хуб шуда монанд. муҳаммадризо Ғоибов намояндаи дастаи Душанбе яке аз чеҳраҳои маъруф миёни наврасони иштирокчӣ буд. замони баромаданаш рӯи гилем ҳам даставояш бо доду фиғон дастгирӣ мекарданд. ин буд ки ҳам дар намуди ката ва ҳам дар кумите муҳаммадризо маҳорати волои худро нишон медод. дар умум варзишгарони дастаи шаҳри Душанбе нисбат ба дигар варзишгарони дастаҳои минтақаҳои кишвар ҳам миёни писарон ва ҳам духтарон бартарӣ доштанд. рақиби аввал ман аз вилояти Суғд буд, ӯро шикаст дода, баъд бар рақиби дигарро шикаст дода, баъд ҷои ба финал баромада ҷои аввалро иштиғол намудам. аз навъи дигараш
аз нави дигар яке аз ноҳияи варзо буд ва дигаре аз ноҳияи исмоили сомонӣ буд ки онҳоро шикаст дода дар давраи финалӣ ҳам ҷои аввалро ишғол намудам. дар ин чемпионат ман иштирок карда ҷои аввалро сазовор гаштам. Варзиш гарави саломатист. Бояд ҳар як духтар ба варзиш машғул шавад. Ман бо се ҳариф иштирок карда онҳоро ба онҳо ғолиб омадам. аз вилояти суғ низ наврасон беш аз 10 медали тиллои мусобиқаро дар нави инфиродӣ ва 2 маротибаи дигар дар вазнҳои мухталиф ба даст оварданд. имрӯз 33 нафар шогирд овардам. дар ин 30 нафарашон духтар бонувон мебошанд. хуб дар ин мусобиқа чӣ гуна баромад кардан? мо тасоир ҷоиза гардид? албатта ҳозир пурра фаҳмидагимон як чанд нафар ҳозир қариб 10 нафарашон ҷои якимро ишғол намуданд. ҳозир дида истодиам ки 10 нафар зиёдашон ҷои якимро ишғол намуданд. баъди охирин рақобатҳои финалӣ намояндагони маркази рушди шотокан каратедо скиф ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи варзоб ва дигар масъулини чорабинӣ ба ғолибон ҷоизаву сертификат ва медалу мукофотҳои пулӣ супориданд.